ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. ҳама каса вардруи азиз созен тинҷен апашко шумоам созен тинҷен зинда бошен. имрӯз числа 5 апрели соли 2025 ҳазору белорусӣ баробар ба 127 сомонӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза видео хонаҳои арзона, квартираҳои арзона қабул кардем. ҳозир барои шуморо нархи навошона гап мезанем. фақат шумо то охири видеора ёнбош кунед. мақсад то охири видеора тамошо кунед, беҳтарин видео мешавада. хонаҳои арзон гарани бисёрай ва форатон ки ай ҳами канал мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, нем поён да кнопкаи подписатсияку бардруи азиз апашко ҳам кнопкаи подписатсияку ҳамура биҷиқен, зангулача мебира, зангулачара бологӣ дамонен ке ки мисол ман видеои нав кардам телефони шумода мерава. Ана ки мерим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нумера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. дӯстони азиз, мегзарем ба якум хонаи имрӯза. лайкора биҷиқен. бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, наҳам микрорайон, маҳаллаи Умари Хаём. 7 сотиқ заминаи ҳамагӣ 8 дар хона дора. гӯш кардесен? 7 сотиқ замин ҳамагӣ 8 дар хона дора. ремонти хонаҳои люкс замонавӣ ба дараҷаи олишай, обсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, 2 та кухни, 2 та баня ва 3 та ҳоҷатхона дора. падвалам доштаи гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ. бардруи азиз, ана хона тёпли пол дора, ба чиза чораш фурӯхта мешавад. ҳамаи мақсад ҳамин чизе ки дар сурат мебинен, ҳамаи чизош меиста. дӯстони азиз, нархи хонара 599 000 сомонӣ ҷои шидшай мега. 599 000 сомонӣ ҷои шидаш будай. ба пули русӣ 4 миллион 713 000 рубл мешидай. бадруи азиз, харидорои аниқ метавонед ки занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби хона бигирен. бардруи азиз, ҳатман ядона лайкира биҷиқем барои меҳнатҳои мо. бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Уртабыз, қариби район да. бардруи азиз, ноҳияи Фархор, қариби районаш да будай. 8 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ, ремонташ коробка мебошад, светаш ҳастай, овша мегзаронӣ. бардруи азиз, ҳуҷҷатош мега 100%, мактаб, магазин, балниса, молбозор наздикай. нархи хонара 95 000 сомонӣ мега. 95 000 сомонӣ ба пули русӣ 735 000 рубл мешавад ва соҳиби хона гуфтагия ки алиша мешава ба ягон мошини Портер 2 боша. марҳамат бардруи азиз, ягон кас мисоли на Портер 2 дошта бошен, алиш мекардай. нархи хона 95 000 сомон дар ноҳияи Фархор қарор дорад. бардруи азиз, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. марҳамат, як хонаи арзони беҳтарина тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, назди мошинбозор. 1.5 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. ана ремонтш бардруи азиз падъабои тайёр будай, овсвеч мега доимӣ ҳастай, баня ва ҳоҷатхонаи берунӣ дора. мақсад баня ҳоҷатхона дора берундай. гирди хона полни маҳкам кардагӣ. дӯстони азиз, нархи хонара 240 000 сомонӣ мега.
240,000 сомонӣ. бадруи азиз номерои телефонаш ҳастаи даи рақамҳо ватсапам дора. метавонед ки занг бизанед, ана бигӯед ки номерои канали Савдо ТЖ ба чеаш ки дор гирифтам, барои нархаш бо арзон мекуна. нархи зур айнекӣ. бардури азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бисёри бардурои Тоҷикистон ва Россия гуфта буданд ки ягон квартираи арзонаи шаҳри Душанбе монен. марҳамат бардурои азиз, ин як квартираи беҳтарина барои шуморо гап мезанем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши Хитои бозор. духонага квартира дар 10 этаж қарор дорад, 63 метри квадратияй. ремонташ замонавӣ адсуни азиз хеле дар сурат дар видео мебинен, ремонти беҳтарин кардагӣ. обусвеч мега ҳастай ҳуҷҷато шартнома дора, мактаб, саддиқ, масҷид, мебелни, текстил, садбарг, аэропорт наздик будай. бадруи азиз, нархи ана квартире ки тамошо кардесен 680,000 сомониш мега. 680,000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар экран нависагиам. ду рақамҳои Тоҷикистон шамондагим, номерои поёнгиш да WhatsApp дора. занг бизанем бардуи азиз, бо як камтар арзон мекуна. квартираи беҳтарин будайне ки ремонти фасон дора. як рекламаи дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. бардуи азиз, як кадаи шаҳри Душанбе тарафи бозори Корвон ё мошинбозор хона дар корай то 180-200,000 сомониро боша мехара. бардуи азиз, касе ки дошта бошен, ҳами як када срочно занг бизанен. номерои телефонаш WhatsApp дора. чӣ хеле ки гуфтем, тарафи бозори Корвон ё мошинбозор да 180-200,000 сомон да хона дар корайша. марҳамат бардуи азиз, касе ки дошта бошен, ҳами як када срочно занг бизанен. касе тамошо кардеса, комментарияда бинависа ки ҳо акай Савдо ТЖ тамошо кардесем, давомиш кунед. бадруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 3 микрорайонда. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 47 метри квадратӣ, доми новостройка. квартира бардуи азиз ремонти нав, ремонти фасон будайне ки хидмдам гарини ремонтш маъқул шид. соҳиби квартира маълумот додагия ки ана евроремонти фасон кардагӣ, як хонага 3 этаж плюс балкон, кухни, гарнитур, термос дора. бардуи азиз, мақсад бидроvu зиндагӣ ки ана қариби раҳ дай, раҳи аднастарони да. бардуи азиз, мақсад раҳ ҳам наздик будай. нархи квартира 249,000 сомонӣ. бардуи азиз, беҳтарин нарх айне ки 249,000 сомонӣ. квартира дар шаҳри Турсунзода, пешина Регар. марҳамат бардуи азиз, касе харидори аниқ бошен, числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, занг бизанем. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. дар видеои пешна бисёри бардуро апашкоҳо гуфта буданд ки ягон квартираи шаҳри Ҳисор бимонен. марҳамат бардуи азиз, гӯш кунед. аз куҷое ки мисол квартираи хонаи заминӣ дар корайтона, комментарияи ҳамин видеода бинависен. ман дар видеои оянда насиб арзоноша барои шуморо реклама мекунам. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, 8 микрорайон. духонага квартира дар 14 этаж қарор дорад, 47 метри квадратӣ, доми новостройка. квартира бардуи азиз ремонти нав гуфтагиай. соҳиби квартира маълумот додагия ки духонага 47 квадрат дар 14 этаж қарор дорад, саддиқ, мактаб наздикай. саддиқ, мактаб наздик мебошад гуфтагиай. нархи квартира 240,000 сомонӣ бардуи азиз. квартираш хеле гуфтем дар шаҳри Ҳисор. марҳамат, харидоро занг бизанед. бадруи азиз, мелона давом метем. ана як дона лайки бепула барои меҳнатҳои мо биҷи инсони азиз, бо мо ҳам хирсанд мешавем. як рӯзпас ду рӯзпас барои шуморо наворои нав мекунем, яъне ки видеои нав мекунем.
квартира десен қарудро дар шаҳри бохтар пешина қурғонтепа тарафи шабчароғ дабдай назди мактаби 12 ана як хонага квартира дар 1 метраш қарудро 43 метри квадратӣ домина настройка квартира ремонт кардагиай соҳиби квартира гуфтагия ки салом алейкум ана хона дар шабчароғ қарор дора як хонага 43 квадрат дар 1 метраш қарор дора гуфтагиай ана назди мактаби 12 ва хонаи пиронсолон сӯрош нафурӯхта мешавад суни азиз гуфтагиай нархи квартира 260 000 сомонӣ 260 000 сомонӣ марҳамат бардруи азиз касе харидори аниқ бошен бирен ай пеш квартираро бинен маслиҳат кунен бихарен нархи зур айнекӣ ханам хеле бардруи азиз апашкои ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки хонаҳои арзон квартираҳои арзон мисол мо дар рӯи кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ва якта нархошона гуфтем фикр мекунем ки хая нархҳои соз буд хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали Саудутж яъне ки бачаи ачкидор я доналайкира бардруи азиз бижиқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен бардруи азиз апашкоҳо чӣ хеле ки дастгиритон сӯз шидагиай ҳамин каналое ки мисол хона мошин реклама мекунанд мисол уқа дастгиришон намекунен мақсад ки лайка намеҷиқеншон ана бардруи азиз лайкҳоро биҷиқен ҳамун бардурое ки мисол канал доранд мисол ма хона реклама мекунам ё мисол дига бародаро канал доранд ана хонаҳои фурӯшӣ реклама мекунанд шумо лайка намеҷиқен ҳамин лайкҳоро биҷиқен бардруи азиз мақсад ҳамун видео паҳн шава ҳамин одамое ки мисол хона рӯй кардан хонаҳошон ба савдо бирава мо мебинем ки ҳам дастгири шумо мисол нормал нишидесай мо ҳам бардруи азиз як рӯзпас ду рӯзпас барои шуморо видеоҳои чотки мекунем ҳаракат мекунем ки хонаҳои арзон барои шуморо ана реклама кунем яъне ки пешкаш кунем барои он бардруи азиз дастгиритон беҳад сисидагӣ ҳами як дона лайк бепул чия ҳами ягон сумтона намегира мо ҳам мисол ҳами мебинем ки шумо дастгирӣ кардесен лайк ҷиқдесен комментарда гапҳои хушрӯ мисол навистесен мо ҳам бардруи азиз ҳаракат мекунем видеоҳои фасон кунем барои он бардруи азиз дастгирӣ кунен як дона лайки бепула бишқен дар комментария Саудутж беҳтарин видео бинависен ё бинависен ки Саудутж ачкиёта прокат наметӣ ё бардруи азиз ягон одами хайрхоҳ боша яна мисол ма да ачки ранги шаҳромак якон хеле падаркак на кам шӯхӣ мекунем бардруи азиз хулоса дастгириро фаромӯш накунед ва касе ки реклама дошта боша инами рақамҳода дар ватсапш равон куна танҳо дар ватсапш мошин дорен хона дорен квартира дорен ҳамин рақамҳода танҳо дар ватсапш бинависен рақамҳои Саудутж бачаи ачкидорай Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.